дар дунёи муосир моро миллионҳо технологияи муосир ва ҳазорҳо мавҷҳои гуногун иҳота кардааст. ҳар як кадом технологияи муосир аз рӯи реҷа кор мекунад ва инсонҳоро водор сохтааст, маҷбур кардааст ки инсонҳо ҳам аз рӯи реҷа амал кунад. дар асри 21 агар мо хоҳем ва ё нахоҳем зердасти технологияи муосирем, моро технологияи навин идора мекунад. инсон дар баробари зердасти технологияи муосир будан инчунин зердасти тамоку низ шудаасту то рафт шуморааш меафзояд. он нафароне ки ғуломи тамокуанд нисбатан дар сайёраи замин зиёд шуда истодаасту кам на. тамоку тасаввур кунед, шуморо ба марги сиёҳ рӯбарӯ мекунад. дороиятонро мерабояд ва аз ҳама чизи муҳиме ки барои шумо хоб азиз аст, яъне саломатиятон, онро тамоку аз шумо мегирад. магар тамоку душмани шумо нест? пас чаро бо душманатон дӯстӣ мекунед? дар нашри имрӯзаи барномаи донистан хуб аст мо дар бораи таъсири марговари тамоку барои шумо мегӯем. ман рустами ғоибзод, ин барномаи донистан хуб аст. соли 1951 дар рӯзномаи Reader's Digest-и Иёлоти Муттаҳидаи Амрико хабареро нашр намуданд, ки тамоми мардуми Амрикоро ин иттилоъ ба таҳлука андохт. дар рӯзнома чӣ навишта шуда буд? истифодабарии тамоку инсонро гирифтори бемории саратони шуш мегардонад. баъди таҳлили ин мавзӯъ, шаҳрвандони Амрико гирдиҳамоиҳоро ташкил намуданд ва бар зидди корхонаҳои тамокусозӣ муборизаҳоро оғоз намуданд ва худи ҳамон сол истеҳсолу истифодабарӣ ва фурӯши тамоку яку якбора коҳиш ёфт. пас аз ин ҳодиса ширкатҳое ки ба истеҳсоли тамоку сару кор доштанд, барои ба савдо рафтани сигор ҳушмандиро ба кор бурданду дар сигорҳояшон филтрро насб намуданд ва иброз доштанд, ки акнун сигор безарар шуд. аммо дар асл ин дурӯғи маҳз буд. вале ин маккориро тарғиб намуданду шумораи истифодабарандагони сигор ба маротиб афзуд. сигорҳои қабл ба истилоҳ филтр надоштанд ва истифодабарандагони зиёди сигор дар ана ҳамон солҳо фавт диданд. хуб, баъдан сару садоҳо баланд шуд, ки аз сигор шумораи зиёди нафарон фавтида истоданд. дарҳол ширкатҳое ки ба сохтани, яъне ба истеҳсоли сигор сару кор доштанд, онҳо дар сигор филтрро илова карданд, то борашон ба савдо барад, то манфиат оранд. сохтани филтр ва дар тамоку насб кардани он танҳо фиреби назар буд. дар воқеъ филтр ҳеҷ гуна дудро камзалал намекунад. рекламаҳо дар телевизионҳо бо шиддат пахш мешуданд, ки гӯё сигор безарар асту истифодабарии он нишонаи мардист. филип моррис, қаҳрамони филми «Ковбой», пайваста дар чунин маводҳои тарғиботии тамоку иштирок менамуд ва худи ӯ низ зиёд сигор мекашид. ҳамин тавр соли 1995 ситораи синамои Амрико аз бемории саратони шуш фавтид. ӯро ҳатто филтри сигор низ наҷот дода натавонист. бемории саратон ё ба истилоҳ рак аз ҳисоби тамоку сол то сол меафзояд. вале дар маҷмӯъ касе саъй намекунад то пеши роҳи ин мушкилиро бигирад.
барои фиреби назари мардум дар қутии сигор бо аломату ишораҳо дарҷ менамоянд ки гӯё никотин ва дигар моддаҳои кимиёвии тамоку камзарар аст. аммо ин ҳама барои тиҷорат аст ва аслан тамоман чунин нест. дар натиҷаи таҳқиқоти озмоишгоҳҳои махсуси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико маълум гашт, ки 80% нафароне, ки аз бемории саратон мефавтанд, истифодабарандагони тамоку мебошанд. дар таркиби тамоку вақте ки баъди сӯхтан ҳосил мешавад бисёр маводҳои химиявие, ки дар организм дуди он вақте ки ба хун ҷабида мешавад, дар таркиби хун реаксияҳои химиявӣ мегзарад, ки он ном дорад, аз он бензопирен ҳосил мешавад. яке аз ҳосилҳои он мо гуфтам, ки моддаи химиявӣ мебошад, ки дар девораҳои рагҳои хунгард ва дигар бофтаҳои бадан метавонад нишинад ва оҳиста оҳиста ба тангшавии дохили варидҳо оварда мерасонад, ки дар натиҷа ба бисёр бемориҳо, ки оҳиста оҳиста хунгардиши ҳар як узви баданро метавонад кам кунад. аз он ҷумла аз ҳама узви ҳасоситарин ин майнаи сар мебошад. баъди он боз ба ғавди сипаршакл метавонад таъсири зиёд расонад, ва албатта дуди он, ки якум ба шушҳо, ба ковокии бинӣ, ба роҳҳои нафас, бронхо, ба шушҳо меравад, албатта безарар намемонад ва бисёр оморҳои тиббӣ ба мо хабар медиҳанд, ки сабабҳои гирифтори, яке аз омилҳои сабаби гирифтории бемории саратони шуш, саратони ковокии даҳон, ин одати ҳамин баъди тамоккашӣ мебошад. ширкатҳое ки ба истеҳсоли тамоку сару кор доранд ва худашонро соҳибкор мешуморанд, барои пули муфту пули зиёдро ба даст овардан медонед чӣ кор карданд? онҳо ба психологияи кӯдакону занон таъсири равонӣ расонданд. онҳо қутиҳои сигарро ҳаррангаву гулдор сохтанд ва инчунин ба сигарҳо таъму хушбӯйкунандаҳоро илова карданд, то кӯдакон ва занон ба кашидани сигор шурӯъ кунанду пули зиёдтар ба ҷайби онҳо равад. солҳои 2000 барои коҳиш наёфтани хариду фурӯши тамоку ва инчунин ҷалби занону кӯдакон барои истифодабарии он, ширкатҳое ки ба истеҳсоли тамоку сарукор доштанд, ороиш ё дизайни қутиҳои онро боз ҳам зеботар намуданд. инчунин ба тамоку хушбӯйкунандаҳоро илова карданд, то сафи истифодабарандагони сигор ба маротиб афзояд. баъди чанде боз сигорҳои борикро ба фурӯш бароварданд. ин нав сигорро мардум ҳамчун муд қабул намуданд ва дар 6 моҳи аввал 1 миллион занон кашидани тамокуро оғоз намуданд. баъди 2 сол 5 миллион кӯдакон бо нуқси ҷисмию равонӣ тавлид ёфтанд. тамоку аз даҳҳо моддаҳои кимиёвӣ таркиб ёфтааст, аз қабили никотин, калий, радий, бензол, аммиак ва ғайраҳо. боз номи чандин моддаҳои дигари сигор ҳамчун сир нигоҳ дошта мешавад. агар нафаре тарзи тайёр кардани сигорро бинад, ҳеҷ гоҳ ӯ сигор намекашад. дар дохили растании тамоку ҳангоми истеҳсол пешоби ҳайвонотро илова мекунанд, то таъсираш зудтар ба майнаи сар расад. дар бораи таъсири марговари тамоку филмеро дар асоси воқеӣ рӯи пардаи синамо оварданд, ки дар он тарзи омода сохтани тамоку ва зарарҳои он ба таври воқеӣ нишон дода шудааст.
Химические свойства аммиака используются очень широко. Благодаря ему никотин быстрее всасывается, что влияет на мозг и центральную нервную систему. ин филм коршиносони зиёдеро гирди ҳам овард то истифодаи сигорро коҳиш диҳанд, аммо боз кори онҳо бенатиҷа анҷом ёфт. барои чӣ ширкатҳои тамоку истеҳсолкунанда пайваста талош мекунанд ки наврасону ҷавонон ба кашидани сигор шурӯъ кунанд? сабаб он аст ки ҷавонон зуд ба сигор одат мекунанд ва зиёд тамоку истифода мебаранд. агар мизоҷ бисёр тамоку истифода кунад, пас пули зиёд вориди ҷайби ширкатҳои сигор истеҳсолкунанда мегардад. ба зеҳни наврасон ҷой доданд ки кашидани сигор ин рамзи бузург шудан аст. ҳамин ки баъзе наврасон аз синни 18 боло мешаванд, ман бузург шудам гуфта аввалин коре ки анҷом медиҳанд ин кашидани сигор аст. дар тамоми дунё як қонун аст: ба нафароне ки синнашон ҳоло ба 18 нарасидаанд сигор фурӯхта нашавад ва онҳо сигор накашанд. аммо ин қонун дар ягон гӯшаи дунё риоя намешавад. ҳам ба кӯдакон сигор мефурӯшанд ва ҳам барои сигор накашидани онҳо монеагӣ намекунанд. барои чӣ? ин ҳам барои манфиат ва пул ба даст овардани ҳамон ширкатҳое ки ба сохтани сигор сару кор доранд. таҳқиқотҳо нишон медиҳанд ки қисмати зиёди истифодабарандагони тамоку на сарватмандон, балки камбағалон мебошанд. чунки дар равону майнаи табақаи коргар як ақида аст: гӯё бо кашидани сигор майна ором мешавад. аз истифодаи тамоку майна ором намешавад. баръакс, танҳо кас худро ҳамин гуна эҳсос мекунад. нафаре ки сигорро истифода мебарад, аввалан таъсири тамоку ба дандонҳои ӯ мерасад. ҳангоме ки дуди гармро фурӯ мебарад ва пасон боз ҳарорати пастро нафас мекашад, ҳароратҳо омезиш меёбанд. ба таври дигар гарму хунук мешавад ва дар дандонҳо бошанд тадриҷан тарқиш ва ё кафиданҳо ба назар мерасад. як мисоли оддӣ: ҳангоми кишти заминҳо сангҳои бузургро гарм мекарданд ва пасон дар болояшон оби хунукро мерехтанд ва он гоҳ сангҳо пора пора мешуданд. ана ҳамин тавр сангҳоро аз замини кишт дур мекарданд. дандонҳо ҳам ҳамин гунаанд. ҳангоми зуд тағйири ҳарорат мешикананд ва микробҳо, ки мо бо чашмони оддӣ дида наметавонем, ба сурохҳои дандонҳо ворид мешаванд ва оҳиста оҳиста дандонҳо меафтанд. таъсири марговари дуюми сигор ба шуш мерасад. дуд вориди шуш мегардад ва роҳҳои оксигенгузарро маҳкам менамояд. рӯз то рӯз ҳаво камтар вориди рагҳои хунгард мешавад. боз як мисоли дигар: дилхоҳ гӯшти ҷонвареро 10 дақиқа дар дуд нигоҳ доред ва назар кунед ки чӣ гуна дуд гӯштро пажмурда мегардонад. ҳамарӯза мо садҳо дуду газҳоро нафас мекашем, ки ба саломатиамон таъсири манфӣ доранд. пас ба кашидани сигор ҳеҷ ҳоҷате нест. дар қатрони тамоку моддаҳои заруршавии химиявӣ ба мисли бензотратсен, изотопи радиоактивии калий, марги муш
ва як қатор карбогидратҳо мавҷуданд. моддаҳои асосии зудтаъсир ва заруршавии тамоку никотин мебошад. никотин заҳри қотилест, ки бештар ба узвҳои асаб, ҳозима, роҳҳои нафаскашӣ, дилу рагҳои хунгард, гурда, масона, ҷигар ва ғайра таъсири бад мерасонад. никотин ҷабиши ғизоро дар рӯдаҳо суст мекунад. ними он ғизое ки тамокукаш истеъмол менамояд ба ҷурми сигарет ҳазм намешавад. аз таъсири дуди тамоку сири дандон, лобҳои пардаҳои лобии ҳалқ, найчаҳои шуш, шохаҳои хурдтарини онҳо, бронхҳо ва ҳубобчаҳои шуш осеб мебинанд. хулоса узве нест ки тамоку ба он таъсири бади худро нарасонад. падару модар ончунон ҷоҳилу бераҳманд, ки кӯдаконашонро худашон бо дасти худашон боғӣ карда мекушанд. хуб, чӣ гуна? масалан, вақте ки шумо дар назди кӯдаки навзод ва ё умуман кӯдакону наврасон сигор мекашед, таъсири сигор аз шумо дида ба кӯдак таъсири 2 каратаву 3 карата мерасад, яъне аз шумо дида ба кӯдак таъсир зиёдтар мерасад. хуб, табибону коршиносон муайян кардаанд, ки ҳангоме ки шумо дар хона тифл доред ва як қути сигор мекашед, ҳатман ва ҳатман кӯдаки шумо гирифтори беморӣ ба истилоҳ бронхит мегардад. таъсири тамоку ба атрофиён хеле зиёд аст. масалан 85% дуде ки дар атроф паҳн мешавад, мо бо чашми оддӣ онро дида наметавонем, аммо нафас мекашем. истифодаи тамоку дар назди кӯдакон ба ҳаёти онҳо таъсири хатарнок дорад. истифодаи тамоку на танҳо ба дохил, балки инчунин ба зоҳири кас низ таъсири манфӣ мерасонад.
тамоку қариб ба тамоми узвҳои бадан ҳамчунон ба ДНК-и истифодабаранда низ таъсири манфӣ мерасонад ва тифли зани ҳомилае ки сигор мекашад бо нуқсон тавлид меёбад. танҳо дар ҳудуди Россия ҳамасола 400 000 нафар аз сигор мефафтанд. Россия аз рӯи истифодаи тамоку дар ҷаҳон ҷойи аввалро ишғол мекунад. ҳама рӯза аз 4 истифодабарандаи тамоку 1 нафараш мефафтад. дар муомилот ва дар хариду фурӯши тамоку буҷаи баъзе давлатҳо зиёд мешаваду хазинаи баъзе давлатҳои дигар коҳиш меёбад. чӣ гуна? масалан кишварҳое ки ба истеҳсоли тамоку сару кор доранд онҳо пули зиёдро ба даст меоранд. а кишварҳое ки шумораи зиёди аҳолияшон тамоку истифода мекунад баръакс пули зиёдро аз даст медиҳад. як мисоли оддӣ: шахсе ки тамоку истифода мекунад ва зиёд албатта истифода мекунад, хоҳ нохоҳ тифли он як нуқсони ҷисмӣ дорад. агар ки дар ҷисмаш нуқсон набошад, вале дар майнаи сараш нуқсон ҳаст, гарчанде ки шумо инро эҳсос намекунед. тамоми кишвари Россияро бо тамоку Ҷопон таъмин менамояд ва дар як сол 42 миллиард доллари амрикоиро кишвари Ҷопон аз Русия тариқи хариду фурӯши тамоку ба даст меорад. парлумони Ҷопон тасмим гирифтааст ки аз соли 2040 истифодаи сигорро қатъиян дар ҳудуди Ҷопон манъ намояд. барои истифодаи тамокуро ба итмом расондан сигорҳои электрониро сохтаанд ки ин гуна сигорҳо баръакс майли одамро ба сигоркашӣ зиёдтар мекунад. ин ҳам як василаи тиҷорат аст. мутаассифона имрӯзҳо мо ҷавонони зиёдеро мушоҳида мекунем ки пушти дари ба истилоҳ кальянхонаҳоянду ба онҳо ҳеҷ кас, ҳатто волидонашон намегӯянд ки эй ҷавон, раҳм ба ҷони ҷавонат кун. ё мардум гумон доранд ки кальян ва дуди он безарар аст, аммо ин ғалати маҳз аст. дуде ки аз кальян вориди шуш мегардад 100 ва ё 200 маротиба зиёдтар аз дуди сигор аст ва таъсири марговари кальян даҳҳо маротиба бештар аст. имрӯз то рафт дар сайёра шумораи нафароне ки ба истифодаи сигор сару кор доранд меафзояд. мутахассисон мегӯянд ки сабаби ин афзоиш тарғиб ба воситаи филм ва намоишҳои телевизионӣ мебошад. агар дар филмҳо дидед ки қаҳрамонон сигор мекашанд, пас бидонед ки бешак он филмро ширкатҳои тамоку истеҳсолкунанда сарпарастӣ кардаанд ва ин рекламаи пинҳонӣ барои насли наврас хатари ҷиддиро пеш меорад. дар мисоли том тамоку ба гурӯҳи маводи мухаддир шомил аст ва истифодаи он на нишонаи ҷавонмардию бузургист, балки рамзи нодонию беандешагӣ ва бехирадӣ мебошад. инсон шарафмандтарин офаридаи азалист ки дар сар чароғи хират дорад ва ӯро мебояд ки роҳи ростро аз каҷ фарқ кунад. агар шумо тамоку истифода мекунед ва ё намекунед, ин кори шахсии шумо аст. вале мардуми мо як зарбулмасали хеле зебо доранд. табиби ҳар шахс худи уст. хуб, имрӯз барои кашидани сигарро ба итмом расондан баъзе дорую дармонҳо баромаданд ки истифодаи онҳо гӯё ҳангоми ҳамин дороҳоро истифода мекунед, гӯё дигар ҳоҷати кашидани сигор, яъне ҳоҷати истифода бурдани сигор дар шумо намемонад. вале ин дурӯғи маҳз аст. ин ҳам барои тиҷорат аст, ин ҳам барои пул ба даст овардан аст. гӯё бар зидди
вирус антивирус ихтироъ карда бошанд. Бале ин дурӯғ аст. Барои бас кардану барои хотима гузоштан ба сигор танҳо як роҳ аст. ин ҳам бошад иродаи қавӣ. агар шумо иродаи қавӣ доред, агар шумо ба худ боварӣ доред, пас ба кашидани сигор хотима бебахшеду дигар истифода намекунед. на танҳо сигор, дилхон намуди тамокӯе ки таъсири марговар намекашеду бас, истифода намекунеду бас. хуб дӯстони азиз, ин барномаи донистан хуб аст буд. ман рустами ғоибзод. ҳамеша зираку ҳушёр ба кунҷҳо бошед ва ин барнома барои онҳое ҳаст ки мехоҳанд бештар донанд. хайр.